Суарес ва Макгрегор дар даҳгонаи варзишгарони ҷинояткор. рӯзномаи The Herald Sun дар Австралия 10 варзишгари табоҳкорро нашр кард. таваҷҷӯҳ намоед ба исми қаҳрамонҳои манфӣ дар 10 солаи ахир, ки дар миёни онҳо Суарес ва Макгрегор низ ҳастанд. дар зинаи якум намояндаи варзиши сабук Оскар Писториус ҷой гирифт барои қатли дӯст-духтари худ модели африқоӣ Рива Стинкамп. дар зинаи дуюм нашрия ба ҳамватани худ рӯи хотир накарда Ник Кириос теннисбози маъруфро ҷой додааст барои аъмоли ғайриварзишӣ дар мусобиқаи Синсинати, ки дар натиҷа Кириос ба муҳлати 16 ҳафта шартан аз иштирок дар мусобиқаҳо маҳрум ва ба андозаи $113,000 муҷозот шуд. мақоми сеюм ва медали биринҷиро варзишгари риштаи футболи амрикоӣ Арон Эрнандес ишғол кард. ӯ соли 2015 ба куштори як варзишгар айбдор дониста шуд ва ба ҳукми абад маҳрум гардид. Арон аз рӯи хоҳарарӯси худ пушти зиндон рафт, ки мегӯянд бо он варзишгар робита доштааст. соли 2017 ӯ дар зиндон даст ба ҷони худ зад. Дэвид Уорнек ба хотири ин дар зинаи чаҳоруми варзишгарони ҷинояткор ҷой гирифт, ки соли 2018 дар мусобиқаи крикет ба фурӯхтани бозӣ даст задааст, ин ҳам дар Африқои ҷанубӣ. дар зинаи панҷум варзишгари ба мо ошно Конор Макгрегор мавқеъ пайдо кард. варзишгари муҳорибаҳои омехта давоми 2 сол ба як қатор амалҳои авбошӣ даст зад. фикр мекунам дар ёдатон ҳаст ҳамлаи ӯ ба Эди Алварес, ки курсиро барои рақибаш ҳаво дода буд. баъдан дар яке аз тарабхонаҳо бо одамони оддӣ ҷангу ҷанҷол кард. аз ҳама асосӣ соли 2018 ба автобуси Ҳабиб ҳамла кард. порахӯри рақами 1 дар футбол Йозеф Блаттер зинаи шашумро касб кард. ҳамон вақт дар мансаби президенти Федератсияи футболи ҷаҳонӣ бо иттиҳоми фасод 6 сол аз фаъолият дар футбол маҳрум гардид. Суньян дар мақоми ҳафтуми варзишгарони ҷинояткор мавқеъ касб кард. ӯ аслан як шиновар аст, аммо соли 2018 ба амале даст зад, ки ба он ҳатто дар филмҳои Ҳолливуд кам дучор меоем. Сун дар ҳузури афсари допинг шишачаи ташхиси хуни худро зада шикаст. Флойд Мейвезери хурдӣ дар бокси бузург исми худро барои садсолаҳо сабт кардааст, ҳамчун мӯҷзани ношикаст. аммо сиёҳномаи таърих низ исми ӯро борҳон навишта кардааст бо амалҳои зишт барои ҷомеаи пешрафтаи амрико. соли 2012 Мейвезер бо иттиҳоми хушунати хонаводагӣ айбдор дониста шуд. Алекс Родригес, бейсболбози амрикоӣ, аз ҳама варзишгари нашъаманд ёд мешавад. ӯ барои истифода аз як қатор маводи мамнӯъ допинг гунаҳгор дониста шудааст. барои ин ӯро дар зинаи нуҳум ҷо додаанд. ва ниҳоят Луис Суарес, ягона футболбоз дар ин рӯйхат, бо одати бадаш, ки гоҳ-гоҳ рақибони худро мегазад, шомил карда шуд. дар солҳои гуногун Отман Бакалла, Бранислав Иванович ва Ҷорҷо Келини аз ҳамлаи Луис Суарес зарар диданд. аммо мо инро нек медонем, ки Суарес яке аз ҳамлагарони беҳтарин дар дунё мебошад, ҳарчанд ӯро дар Австралия ҳамчун одамхӯр муаррифӣ карданд. ба фикрам дар Австралия аз Кокорин ва Мамаев хабар надоранд ва ё собиқ дарвозабони Фламенго, ки арӯзшавандаи худро рабуда баъдан ба ҳалокат расонид. то ҳол ҷасади Элиза Самудио ёфт нашудааст. барои шумо даҳгонаи варзишгарони ҷинояткорро дар 10 солаи ахир муаррифӣ кардам, ки онро нашрияи The Herald Sun дар Австралия нашр кард.